165,000 сомон баромад. Хонаи назди ҳавлигӣ. Ҳама мошин реклама кунанд, мо фақат хона реклама мекунем. Саудо ТВ ба пеш. Бачаҳо ча? Шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, 235 сотиқ замин, 2 дар хона, 165,000 сом. Муомила дора, калидор дора, баня дора, ҳоҷатхона дора, об свет дора, наздикиша мактаб дора, аптека дора, ҳуҷҷатҳо боша 100%. ҳай срочна фурӯши 165,000 сомонӣ. рақамҳои соҳибхона монда мешавад. названи видео ёки дар рӯи экранам ҳастанд. дар поён барои реклама рақамҳои Саудо ТВ, шояд ягон хона боша, замин, квартираҳо боша, метавонед муроҷиат кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем. лайкҳо рамонед бачаҳо ча? дар канал подписатсия кунед, хонаҳоятонро видео карда роӣ кунед ёки рафта худмон навориш мекунем. ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта кортона ҳал кунем. бачаҳои азиз, видеода лайк монед, сторисода гузоштан фаромӯш накунед. дар канали ютуби Саудо ТВ подписатсия кунед. тиктоки, инстаграм подписчикҳо лайкҳо рамонед, поделитсияу подписатсия кунед. зинда бошед. комментария кунед аз куҷо то чанд сомаш мода хона дар кор ай.